салом ба ҳамаи мухлисони дастаи дӯстдоштании Барселона. Мо чун ҳар вақта аз бозии гузаштаи дастаи маҳбуб бароятон мегӯем ва хоҳем гуфт ки дастаи хави ин навбат чӣ гуна бозӣ кард. Гапро аз ҳамон сар мекунем ки барои дастаи каталонӣ ҳафтаи гузашта худ аз худ як мотами миллӣ буд. Жиронаи тозон ба самти қаҳрамониро агар Реал дар ҷояш шинонд, Барселона боз ҳам ду холи арзишманд дар рақобат бо дастаи аз охирин дуюм аз даст дод. Барои мухлисони Реал албатта чӣ тавре гуфтам бо чунин рангу ҳол будани хави дар Барса мувофиқ ва мутобиқ аст. Акнун гапро дароз накарда аввал аз ҳайати асосии Барса зидди Гранада дар бозии даври 24-уми Ла Лига дар варзишгоҳи Олимпӣ мегӯем. Танҳо баъд аз лайки қиматбои шумо биёед дар ин видео 1500 лайк ҷамъ мекунем. Албатта ин лайкҳоро харидову фурӯхта намешавад, лекин барои эҷод кардани мо мотиватсияи хуб медиҳад. Дӯстон, сарпарасти Барселона ва ҳамчунин сарпарасти видеои мо ширкати 1x мебошад. Дар он ҷамъовақт коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. Ҳамчунин нафароне ки то ҳол регистратсия накардаанд метавонанд дар аввалин пардохт бо промокоди TG Barsa соҳиби $100 бонус гарданд. Ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Дастаи хави чун пештара ба тактикаи 4-3-3 хиёнат накарда 11 нафари зеринро дар ҳайати аввалия ба майдон овард. Бозгашти Марк-Андре Тер Штеген баъди 3 моҳ ба ҳайати асосӣ албатта хурсандии бузурге буд, вале баъди оне ки 3 гол сар дод, ҳеҷ кас ба тарафаш хушрӯ нигоҳ накард. Аз канорҳои чоргонаи хатти дифоъ бошад Кунде ва Кансело қарор гирифтанд. Кансело бошад як ассист анҷом доду дар давоми бозӣ дигар шоистаи комплимент набуд. Дар маркази дифоъ бошад ин навбат дар бари Кубарсии ҷавон Иньяка Мартинес ба майдон омад. Мартинес ҳам аз он гурӯҳи сиҳатшудагон буд ки бо Тер Штеген ба кӯмаки хави шитоб, вале чӣ тавре дидем дебюти баъди ҷароҳат на он қадар муваффақ анҷом ёфт. Сегонаи маркази майдон бошад Де Йонг, Кристенсен ва Гюндаган буданд. Дар ин мавқеъ бошад нисбати бозии Френки гапучап зиёд шуд. Дар хатти ҳамла аз ду канор ба Левандовски, ҷавонони худи Ямал ва Педри ёрдам медоданд. ба худи бозӣ агар сар дарун кунем, инҷо бозам Ямали ҷавон хуб дурахшиш кард, вале ӯ ҳам аз тани ҳамаи даста бозӣ карда наметавонад. Ламин Ямал дар дақиқаи 14 аз партофти Кансело гол зад ва Барсаро ба пеш баровард. Дар охир ҳам кори бузурги Ямал буд ки дасташро аз бохт наҷот дод. Ҳарчанд ки дар рақобати зидди дастаи 19-уми чемпионат ҳама Барсаро фаворити аслӣ медонистанд, вале чунин нашуд. Аллакай баъди голи Ямал бозингарони Барса ба асабоният роҳ медоданд. Ҳатто худи Марк-Андре Тер Штеген чанд маротиба тӯбро ба ҳарифон тӯҳфа мекард. Новобаста аз ин то танаффус Роберт Левандовски метавонист ҳисобро 2-0 намояд, вале Фету Муасси сади рӯи ин зарба шуд ва тӯбро аз дарвозаи холӣ баровард. Гранада баъди ин қувват гирифт ва ба голи Рикард Санчес дар дақиқаи 43 ҳисобро баробар кард. аз оғози тайми дуюм ҳарчанд ҳардуи дастҳо имконияти голзанӣ доштанд, вале иштибоҳи Пау Кубарсии ҷавон дар дақиқаи 60 Факундо Пелистриро муаллифи гол кард ва ҳисобам 2-2 шуд. Бозингари уругваӣ ин зимистон аз МЮ ба Гранада омад. 3 дақиқам аз голи дуюми Гранада нагузашта буд ки Левандовски ҳам бо кӯмаки Гюндаган ҳамлавар будани худро нишон дод. Бозингари полшагӣ бо як зарбаи қавӣ ҳисобро 2-2 намуд, вале барои голи севюми Гранада ҳам 3 дақиқа лозим шуд. Игнаси Микел севюмин голи дасташро ба дарвозаи Тер Штеген равон кард. Барса бошад дар давоми бозӣ худро гум накарду 2 голи дигар зад. Яке агар аз офсайд буд ва ҳисоб карда нашуд, голи дигари дар иҷрои Ямал дар дақиқаи 80 қонунӣ буд. дигар кӯшишҳо барои голзанӣ бошанд ҳама беҳуда буданду бозиам бо ҳисоби 3-3 хотима ёфт. баъди оне ки Барселона зидди дастаи дуюм аз охирон ҳам пирӯз шуда натавонист, акнун то Реал дастаи хавиро 10 хол масофа аст. чӣ тавре пештар ҳам хави гуфта буд, ҷоизаро тамоман бояд аз фикрҳо баровард. мавқеъи Гранадаро бошад ин як холи сафарӣ ҳеҷ тағйир надод, вале дастаи Александр Медина метавонад баъди ин қаҳрамонӣ дар бозиҳои дигар ҳам шер шавад. хулас ки баъди ду пирӯзӣ зидди Алавес ва Осасуна гумон мерафт ки корҳо ҳама сад шудагианд, вале чӣ тавре дидем як дастаи ташнаи холҳо боз бароямон дарди сар шуд. баъди гапи хави ҳам пирӯзиҳо думбадум нашуданд ки ин пеш аз бозӣ бо Наполи хатарҳо эҷод мекунад. аз ҷониби дигар агар ба ҳаят нигарем, набудани Алехандро Балде, Гави, Ферран Торес, Жоао Феликс ва Виктор Роке эҳсос мешуд. агар ба оморҳо нигоҳ кунем, Гранада аз рӯи шумораи зарбаҳо Барсаро зад ва ин ҳам 5-2 аст, вале набояд фаромӯш кард ки Барселона 2 имкони голзаниро аз даст дод. аз афти бозии Тер Штеген маълум буд ки таҷрибаи корӣ намерасад.
танҳо Ламин Ямал шоистаи таърифҳо буд ва маъз ин тарбиятгирандаи мо беҳтарин бозингари дидор дониста шуд. Крис ҳам дар хатти такягоҳи хуб буд. Гюндо ва Педри кӯшиши эҷодкорӣ мекарданд, вале Френки тамоман гум шуда рафт. Дар дифоъ ҳам аз ҷуфти Иниго Кубарси ки бори аввал якҷоя буданд, кори бузургро интизор номумкин буд. Дар набудани мавқеи такягоҳӣ яъне апоринг албатта натиҷа ҳам намешавад. Ин мусовӣ ҳам барои шарофати гузаштан ба се ҳимоятгари марказӣ дар охири бозӣ ва бозии хирфавии Ямал ба даст омад. Бошад ки бозингарони дигари Барса ҳам мисли Ямал беҳтарин бошанд ва пеши ҳар лоқу пӯст дигар хол аз даст наравад ва пачка гол ҳам сар надиҳем. Шумо дар бораи ин бозӣ чӣ фикр доред дӯстон? Чаро шогирдони Хавӣ тарсида бозӣ мекунанд ва тез гол сар медиҳанд? Сабабаш дар чӣ аст? Андешаҳои худро дар комментария нависед. Ин барои мо хеле муҳим аст. Дар ҳамон ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барса TVро дастгирӣ намоед. Дастгирии шумо пешравии мо. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бачаҳо, дар паноҳи Аллоҳ.